нисбат ба солҳои гузашта сафи гирифторони бемории нашъамандӣ дар вилояти Суғд кам шудааст. Вобаста ба пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи гирифторони бемории нашъамандӣ бо иштироки намояндагони раёсату идораҳо ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ мизи мудаввар дар мавзӯи роҳу усулҳои муосири пешгирии нашъамандӣ, табобат ва офиятбахшии беморони нашъаманд бахшида ба рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди суистеъмолии маводи нашъадор ва муомилоти ғайриқонунии онҳо баргузор шуд. дар вохӯрии масъулин аз стратегияи миллӣ оид ба назорати маводи нашъовар дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ва нақшаи чорабиниҳои амалисозии он дар соли 2021-2025 маълумот доданд. гуфта шуд ки ҳарчанд ҷиҳати пешгирӣ аз истеъмол ва муомилоти ғайриқонунии он ба мардум иттилоъ расонида мешавад, аммо новобаста ба он нафароне пайдо мешаванд ки ба истифодаи он машғул шуда саломатии худро аз даст медиҳанд. با تشبث ریاستی اگنتی نظارت مواد نشاری نزد پرزیدنت جمهوری ترکستان در ولایت سوغد در یک جایگی با تشکیلات جمعیتی سالمی امروز میز مدور در موضوع راه و اصولهای معاصر پیشگیری نشأمندی، توبت و عافیت بخشی بیماران نشأمند در قهوه‌خانه خوشبختی برگزار گردیده شده است. مقصد از برگزاری میز مدور این دریافت نمودن راه و اصولهای معاصر پیشگیری نشأمندی، راه اندازی نمودن اصولهای نوی تبابتی بیماران نشأمند و عافیت بخشی آنها، اینچنین تقویت دادن همکاری با تشکیلات‌های جمعیتی، بلند برداشتن سطح همکاری با واسطه اخبار عامه میباشد. ба иттилои масъулини маркази наркологии вилояти Суғд сол аз сол сафи гирифторон ва истеъмолкунандагони маводҳои нашъадор коҳиш ёфта истодааст. тибқи таҳлилҳо ҳоло дар маркази наркологии вилояти Суғд 868 нафар беморони нашъаманд ба қайд гирифта шуданд, ки нисбат ба солҳои гузашта шумораи чунин нафарон коҳиш ёфтааст. در مرکز نارکولوژی ولایتی سوخت 40 کات فعالیت می‌برد که در آنجا بیماران نشأمند، بیماران مایزده، بیماران وابستگی از داروهای پسیخوتراپی تبابت می‌گیرند که عین زمان در مرکز 36 نفر بیماران نشأمند تبابت آمبولاتوری می‌گیرند که 2 نفر تبابت استاتسیونری تبابت گرفته شدند. мутахассисон бар он назаранд ки дар 10 солаи охир шумораи нафароне ки аз намуди маводи нашъадори навъи героин истифода мебурданд солҳои охир кам шудааст, аммо истеъмолкунандагони маводҳои нашъадори бангдона нисбат ба героин дар солҳои охир ба маротиб зиёд шудааст. онҳое ки ба истеъмоли ин намуди маводҳои нашъамандӣ машғул мешаванд, бино ба иттилои масъулин хотир парешон гарида саломатиашонро аз даст медиҳанд. синни сол зан ҳамагӣ زن عموماً 11 نفر زن در قید گرفته در قید می باشند که سن سالان اساساً از 30 تا 60 ساله می باشند که اینها استعمال کنندگان مواد نشاداری اوپیید ها می باشند که موادهای نشاداری سخت تاثیر استعمال می کنند. موادهای نشاداری بندانه لیکن در از طرف جوانان از 18 تا 30 ساله زیادتر دیده می شود. нашъамандӣ амалист хароби овару марговар. вақте ки инсон мубталои ин вабои аср гардид, дунё дар назараш ранги дигар гирифта, саодату хушбахтӣ, оромию самимият ва махсусан одамию одамгарӣ ӯро абадан тарк намуда, ғаму андӯҳ, бадбахтӣ, носоломию нооромӣ шарики доимии ӯ мегардад. дар замони имрӯза шахсоне побанди ин зуҳуроти номатлуб мегарданд ки роҳан иродаи заиф дошта, дониши кифоя ва тафаккури амиқу дақиқ надоранд. чунин шахсон дар зиндагӣ гумроҳ буда мақсаду ниятҳои пароканда ва парешон доранд. шахси нашъаманд бо умеди оне ки гӯё баъди истеъмоли маводи нашъовар ҳамаи мушкилотҳояш ҳал шуда, ғаму дардро фаромӯш мекарда бошад, ин амали зиштро анҷом медиҳад, аммо ин ҳолати доштаи ӯро боз ҳам бад месозад. баръакс, баъди истеъмоли маводи нашъадор баъди як лаҳза хушҳолии кӯтоҳмуддат якбора ғаму андӯҳ, беҳолию нооромӣ ва беморию хавфи марг инсони нашъамандро фаро мегирад. бо ин мақсад раёсату идораҳо ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ сарҷам шуда, ҷиҳати аз байн бурдани ин зуҳурот байни ҳам музокира намуда роҳҳои коҳиш додани сатҳи гирифторшавиро баррасӣ намуданд.